برنامه как часто. اگر ҳангоме ки истифодабаранда нишонаи мушро ҳаракат медод, Visual Basic танҳо барои иҷрои процедураи Mouse Move ҳама вақт банд буда, дигар корро карда наметавонист. Масалан, рух додани боздорӣ дар кори таймер дида мешуд. дар асл Visual Basic танҳо дар муҳлати қайдшуда ҳолати муш месанҷад ва дар мобайн бо дигар корҳо машғул аст. агар дар санҷиши бонавбатӣ ҳолати муш маълум шавад ки координатаи нишондиҳанда тағйир ёфтааст, дар ин маврид процедураи Mouse Move иҷро мешавад. чӣ қадар ин тез рух медиҳад? барномаи как часто барои инро фаҳмидан ёрӣ мерасонад. коди барномаро ки дар компакт дист ҷойгир аст мекушоем. барномаи как часторо ба кор сар медиҳем. амалиёти ин кодро мебинем. барномаи как часторо ба кор сар диҳед. ҳангоми ҳаракати нишонаи муш ба худ из мегузорад, кадоме ки аз давраҳои на он қадар калон иборат аст. нишондиҳандаи мушро аввал тез ба ҳаракат дароред, баъд сусттар ба ҳаракат дароред. ҳангоми суст ҳаракат карда додан, давраҳои зичтар ҷойгир мешаванд нисбат ба тез ҳаракат додан. ҳар як давра ин натиҷаи иҷроиши процедураи for mouse down мебошад. аз изи давраҳо зидчии ҳодисаи Mouse Move-ро муайян кардан мумкин аст. ҳар як давра натиҷаи кори процедураи for mouse move ва мувофиқан изи ҳодисаи Mouse Move мебошад. барномаи как часто чӣ тавр кор мекунад? кори асосиро барномаи как часто процедураи for mouse move иҷро мекунад. вақте ки барномаи ҳолати мушро месанҷад ва мефаҳмад координатаи нишонаи муш тағйир ёфтааст, вай процедураи for mouse move-ро ҷиғ мезанад. амалиёти иҷрокунии процедураи for mouse move хеле осон буда, он давраро бо радиуси 40 твип мекашад. маркази давра инҷои нишондиҳандаи муш мебошад. методи circle барои кашидани давра бо радиуси 40 твип ва бо координатаи x ва y ин оператор истифода бурда шудааст. методи circle воҳиди ченкунии хосияти scale модро истифода мебарад, чихеле ки по умолчанию дар он ҷо твип интихоб шудааст. 40 ин 40 твипро мефаҳмонад.